салом алайкум дӯстони азиз, ман ҳамроз ҳастам ва ин духтари ман Мӯъҷиза ва мо бо забони тоҷикӣ хонданро ёд мегирем. Ва имрӯз ман ҳарфҳои тоҷикиро, садои онҳоро ёд метиҳам. Тайёр духтарам? аввалин ҳарфе ки ман ёд додан мехоҳам дар алифбои тоҷикӣ ин аввалин ҳарф не, лекин ман ин ҳарфро якум ёд метиҳам. ин ҳарфе ки садои набин доира шакл аст, садои о метиҳад. О Мӯъҷиза метавонӣ о такрор кунӣ? О, офарин. Ва инҷо расми чиро мебинем? Ин расми чи? Офтоб. Офтоб. Ва инҷо расми чи? Об. Об рехта истодааст ва ин расми оринҷ. Оринҷ, о. Дуюм ҳарфе ки мо имрӯз ёд мегирем, ин ҳарфе ки ана ин шаклро дорад ва садои б б дорад. Болиш. Ва ин расми чи? Барг. Барг, офарин. Ва ин расми чи? Бини. Бини. Б. Офарин. Ва сеюм ҳарфе ки имрӯз мо ёд мегирем, ин шаклро дорад. Ана. Ва ин ҳарф садои н метиҳад. Мӯъҷиза, кани такрор кун пушти ман. Н. Биё мебинем кадом расмҳо инҷо ҳастанд. Ин расми чи? Нон. Нони кулӯлаи доираи шакли тоҷико. Ин расми чи? Ин меваи чие? Нок. Нок. Ноки бамаза. Ва ин чумчуқ парранда нӯл дорад. Нӯл. Ҳама инҳо садои н метиҳад. Ва ин адади чанд? Нӯҳ. Ин адади нӯҳ. Н. Пас мо се ҳарф ёд гирифтем. О. Б. Н. Кани бинем Мӯъҷиза акнун оҳиста оҳиста мехонад. О. Б. Н. Кани Мӯъҷиза хончи? Об. Бо. Бобо. Кани инро хон? Он. Он. Non. Нон. No. Bon. Нобоб. Nobob. нобоб. дӯстони азиз, ин се ҳарфҳои имрӯза буд ва шумо метавонед бо фарзандони худ хонед, такрор кунед ва навиштанро ҳамроҳи онҳо ёд гиред ва бо мо бошед. ва дарси оянда мо се ҳарфи дигарро ёд мегирем. То дидан.